Об асту ҳаёт пойдор аст, об асту замину кишту кор аст, маҳсули ҳама ҷаҳони ҳастӣ аз ҳастии оби файзбор аст. Дуруд, дӯстони азиз, акнун мо барномаи асрори обро манзури шумо месозем ва бояд бигӯем, ки об ҳам асрори азалӣ дорад, чун яке аз чаҳор унсур ба ҳисоб меравад. Ва имрӯз меомӯзем, ки чӣ асрор дорад, чун мегӯянд об сарчашмаи ҳаёт аст, бе об зиндагӣ нест ва саволҳо низ бисёр аст. Рафтем. Дар ҳамаи давру замон як ном дошту дорад: об. Об ин ҳаёт, об ин тозагӣ, покӣ, об ин нафас, об вақт, об абадият ва билохир об ҳастист. Вале боре андешидаед, ки бо кадом восита, чаро об ин ҳаёт аст? Пас худи об чист? Инсоният кай дарк кард ин ҳама муҳимият ва мавқеи бузурги обро? Шурӯъ аз кай ҳамбастагии ин ду мафҳум, яъне обу зиндагӣ, муайян шуд? Чаро об танҳо як ранг дорад, вале дунё ин қадар гуногунранг аст? Чаро маҳз бо воситаи об дунё дар нашъунамост? Ин чӣ асрор дорад? Саволҳо бисёр аст ва хушбахтона посухҳо ҳам. Вале ба ҳамаи ин саволҳои пай дар ҳам танҳо аз худи об посух гирифтан мумкин. Ҳамин ҳоло омӯзишро оғоз мебахшем ва ба андешаи мутахассисони соҳаҳои гуногун гӯш медиҳем. Дар мавриди об сухан хеле зиёд аст. Чаро? Чунки офариниши инсон ва мавҷудияти инсон ва умуман шаклгирии тамоми мавҷудоти зинда дар навбати аввал марбут аст ба об. Чаро? Чунки тамоми донишмандоне ки умуман мавҷудоти қадимии зист аз лиҳози зистшиносӣ мавриди таҳқиқ қарор медиҳанд, баронанд, ки зиндагӣ маҳз дар об дар шакли содда пайдо шуда ва дар гӯё ки таи таҳаввули ё ки эволютсия, таҳаввуле ки дар зиндагӣ, дар ҳаёт сурат гирифт, такмил ёфтааст, комил шудааст, вале оғоз ҳамон об аст. Яъне об худаш на танҳо манбаи зиндагӣ, балки шарти аввалину мавҷудияти зиндагӣ, ташаккули зиндагӣ ва шарти аввалини такмили тамоми мавҷудоти зинда аст об. Об яке аз моддаҳое ҳаст, ки ҳамаи организмҳои зинда аз вай истифода мебаранд. Агар об набошад, организмҳои зинда вуҷуд дошта наметавонанд. Сабабаш дар он аст, ки ҳамаи он процессҳое, ки ҳамаи он равандҳое, ки дар организмҳои зинда мегузарад, бо иштироки об ба амал меояд. Об асосан моддаи беранг, бебӯй, на мазза дорад, зичиаш як мебошад. Аз ҳисобе ки мо обро кабуд ҳис мекунем, мисол, вақте ки об зиёд бошад, инъикоси осмон, яъне ки ҳаво ба вай мерасад, дар акси ҳол дар чашми мо об кабуд метобад. Агар об ранг медошт, мазза медошт, бӯй медошт, пас тамоми мавҷудоте, ки аз об ба вуҷуд омадаанд, рангу маззаю бӯяшон ба ҳам омехта мешуд. Аз ҳамин сабаб ҳаст, ки об ранг надорад, бӯй надорад, мазза надорад, яъне ки оби холис аст ва он мавҷудоте, ки аз об ба вуҷуд омадаанд, онҳо ҳар як кадом ба худ ранги хос, бӯи хос, маззаи хоси худро доранд. Олими рус Владимир Ваиков ҳанӯз солҳои пеш гуфта буд, ки мо ҳоло як қадаме ба пеш гузоштем, дар омӯзиши об як чизи муҳимро кашф кардем, зеро мо акнун медонем, ки дар бораи об ҳанӯз чизе намедонем ва ин таконе хубест барои омӯзиши оянда. Аҷиб. Об яке аз унсурҳои муҳимтарини химия ба ҳисоб меравад. Он аз ду атоми гидроген ва як атоми оксиген иборат мебошад. Як хусусияти хуби химиявии об ин аст, ки аксарият, яъне ки аксарияти моддаҳои химиявӣ дар об ҳал мешаванд. Об ҳамчун ҳалкунандаи қавӣ ба ҳисоб меравад. Хусусан хӯроке ки мо истеъмол мекунем, ҳама хӯрокҳое ки мо истеъмол мекунем дар шакли маҳлул, яъне ки ба воситаи оби бадани мо дар шакли маҳлул мегузарад. Баъд аз таркиби маҳлул ба хун моддаҳои ғизоӣ ҷабида мешавад. Таҳти ҷараёни доимии барқ гарм кардан ба атомҳои гидроген ва оксиген таҷзия мешавад. Дар институт мо асосан бо оби сосискули вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон кор мекунем. Аксарият таҷрибаҳое ки мо дар институт мегузаронем ба воситаи об мешаванд, ба воситаи оби дистиллятсия шуда, яъне ки обе ки аз таркиби ғашҳо ҷудо карда гирифта шудааст. Масалан, оби баҳорҳо худ дар таркибашон намакҳои ҳалшуда доранд. Мо оби дистиллятсия шударо аз таркиби ҳамон об тавассути ҳамон гарм кардан оби дистиллятсия шуда ҳосил мекунем, мегирем ва барои анализҳомо, барои таҷрибаҳо гузаронданмо истифода мебарем. Об ду намуд мешавад, яъне ки оби муқаттар мегӯянд, чӣ хеле ки дар боло гуфтанд, оби дистиллятор шуда. Обҳои баҳрҳо ин обҳое ҳастанд, ки дар таркиби онҳо ионҳои намакҳо хеле зиёданд. Аз ҳамин ҳисоб онҳоро нӯшидан мумкин нест. Ва обҳои чашмаҳо ин обҳое ҳастанд, ки безарар, яъне ки ионҳои зарарноки металлҳо, яъне ки боқимондаи кислотаҳо, ино кам дида мешавад. Обҳои баҳрҳо аз ҳисоби корхонаҳои саноатӣ, яъне ки дудҳои гази карбонат ва дигар партовҳое ки мешавад ва дар об ҷабида мешавад, ионҳои намак, карбонатҳо, яъне ки такшин мешаванд, дар таркиби об хеле зиёд мешаванд. Аз ҳамон ҳисоб об нӯшиданаш манъ мешавад. Инсон ҳам бе об зиндагӣ карда наметавонад, яъне тамоми зиндагонии инсоният аз об вобастагӣ дорад ва ҳатто қисмати зиёди буняи одамро об ташкил мекунад. Об инсонро аз тамоми ифлосию бемориҳо эмин нигоҳ медорад. Дӯстони азиз, ҳамаи он сабзавоту набототу растаниву ҳайвоноте ки мо ҳамарӯза бо он сарукор мегирем, танҳо бо об арзи ҳастӣ доранд ва бояд гуфт ки мо бояд ин ҳама сарчашмаи бебаҳои умри худро ҳифз намоем, ҳарчи бештару хубтар нигоҳ дорем. Мегӯянд, бо гузашти умр дар организми инсон миқдори об кам мешавад ва бо ҳамин умри инсон ҳам ба охир мерасад. Лекин худи об бенишон гум намешавад, хушбахтона. Қатраҳои хурдтарини буғи об ба боло кашиш хӯрда, баъдан вазнин мегардад, ба шакли борон ба замин мерезад, то ин ки дубора заминро намнок намояд ва ба сабзиш дарорад. Ба дафтари хотироташ навишта буд дар асри 15 яке аз олимони барҷаста Леонардо да Винчи. Охирин суханҳояш ҳам ҳамин гуна буд: ман худро ҳамчун оби дарё эҳсос мекунам. Чӣ хеле ки олими америкои Ҷон Десис гуфта буд, ки одам беавқот метавонад як моҳ ду моҳ зиндагӣ кунад, аммо бе об як ҳафта зиёд наметавонад. Ҳам шарти асосии мавҷудоти зиндагӣ аст ва ҳам гӯё ки манбаи аввалину нахустине ки ба зиндагӣ такони аввал додааст ва ҳамзамон як муҳите шудааст барои такмили ҳаёт дар кураи арз, яъне дар замини мо. Хушбахтона дар ҷумҳурии азизамон зиёда аз 200 намуди чашмаҳои шифобахш аст, ки дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ ҷойгир ҳастанд. Яке аз инҳо чашмаи авҷ ном дорад, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. Хусусиятҳои бештари шифобахшӣ дорад. Яке аз онҳо ин фоида овардан ба биноии инсоният мебошад. Рӯшноии чашмро зиёд мекунад. Ва Абуалӣ Ибни Сино дар китоби «Қонун фи тиб» гуфтааст, ки об яке аз мӯъҷизаҳои шифобахш ба ҳисоб меравад. Шифобахшии он дар бораи гармоба кардан гуфта гузаштааст. Нафароне, ки мехоҳанд, ки фарбеҳ шаванд, бояд, ки пас аз хӯрок хӯрдан ба гармоба раванд ва нафароне, ки мехоҳанд, ки хароб шаванд, пеш аз хӯрок хӯрдан ба гармоба раванд ва пас аз гармоба бояд, ки худро бо либосҳои нарм, бо ҷомаҳои ғафз пӯшонанд, то ин ки баъд аз гармоба баромадан сардии ҳаво ба онҳо таъсир накунад. Ва об ин мавҷудоти зинда аст. Аз ин ҳисобам ҳаст, ки об қобилияти шунавоӣ дорад, мешунавад. Ба ҳамин хотир аст, ки об дар тасаввури бисёр инсонҳо аз замонҳои хеле қадим то кунун як ҷанбаи тақдис доштааст, яъне муқаддас маҳсуб мешудааст. Чӣ дар Қуръону чӣ дар адёни дигар обро ҳамчун яке аз гӯё ки аносири муқаддас мешиносанд. Об хосияти гуногун дорад ва бисёре аз онҳо аҷиб аст. Яке аз чунин аҷибияташ он аст, ки об ҳангоми яхбандӣ, яъне дар ҳолати сахтӣ, васеъ мешавад, дар ҳоли моеъ бошад, танг. Ин ҳолат баръакси дигар маҳлулҳо ба ҳисоб меравад. Дар натиҷа, ҳатто баъзан трубаҳои обгузаронӣ дар фасли сарди зимистон мекафанд ё осеб мебинанд, лекин на дарахтон. Шохаҳои дарахтон то 250 дараҷаи сардиро бардошт карда метавонад ва ягон осеб намебинад. Ин хосияти ҳайратангези обро чунин маънидод мекунанд, ки об барои поянда будани ҳаёт имконият медиҳад. Олам иборат аз чаҳор унсур аст, ки яке аз аносир об аст. Об аст, ки дар шакли тамоми аносири дигар метавонад арзи вуҷуд кунад, ҳам дар шакли моеъ, ҳам мунҷамид, яъне ях шуда, ҳам дар шакли тафсон, ки аз магма берун меояд аз замин, ва ҳам дар шакли бод, ки бухор аст. Об аз нигоҳи хитоёи қадим мега, об дар рӯи замин ба воситаи рагҳои хунгузараш ҷорӣ мешавад ва онҳо обро ҳамчун моддаи мулоим аз бадани одам чиркро бурданашро дониста, ба вай некухоҳӣ обро дидаанд. Ва об, ки ҳамеша дар ҳаракат аст, ҷорӣ аст, фақат ба сатҳи ҳамворӣ расад, аз ҳаракат боз мемонад. Дар ин хитоиҳо адолатнокии обро фаҳмиданд. Дар ҳаёт одамо ҳаракат мекунанд, ки ҳарчи вазифаи калон гиранд, боло раванд. Об бошад, баръакси одамо, ҳамеша аз боло ба поён меравад. Дар ин хитоиҳо хоксории обро фаҳмиданд. Оби баҳрҳое, ки барои истеъмоли шахсӣ, яъне барои истеъмоли инфиродии инсонҳо ғайриқобили қабуланд ва дар шакли обҳои ширини рудхонаӣ вуҷуд дорад ва ҳам дар он шакл манбаи ҳаёт аст, чунки дар он ҷо ҷонварҳои баҳрӣ то кунун зист мекунанд, ва ҳам дар берун, яъне обҳои ширин, ки яке аз шартҳои асосии мавҷудияти инсон аст, ва ҳамзамон ба кор андохтани нерӯгоҳҳои бузурге, ки аз ҳисоби энержии барқароршаванда, гӯё ки аз ҳисоби он энержии барқароршаванда тавлид мешавад. Ва бубинед шарофати обро, ки энержие, ки аз он ҳосил мешавад, дар нерӯгоҳҳои обии барқӣ аз нав тавлид мешавад, баробари дигар, баръакси дигар намудҳои энержӣ, ва муҳити зистро низ касиф намекунад. Об аст, ки ҳама чизро пок мекунад, ва ҳамин об аст, ки шарофати инсон гӯё ки аз лиҳози маҷозӣ ба он вобаста дониста мешавад ва буду боши зиндагиам бастагӣ дорад ба он. Об ҳаст, ободонӣ ҳаст, мегӯянд. Об ҳаст, гулу гулзор ҳаст. Ва аз ҳамин моддаи берангу бӯй бубинед, ки тамоми мавҷудоти рӯи олам обу ранг мегирад. Гулу бута дар нашъу намост. Чунин зебоист, чунин тароват аст. Ва бубинед, дӯстони азиз, бо мурури замон на танҳо барои зинда будан, инчунин одамият барои хушу хушҳолона зиндагонӣ кардан ҳам обро самаранок истифода мекунад, хусусан дар кишвари ободу озоди мо. Барои ҳамаи мавҷудоти зинда об ин чизи муҳим аст, чунки агар мо фикр карда бироем, ин қадар растаниҳои сабз, ин қадар мавҷудоти зинда бе об вуҷуд дошта наметавонанд, чунки дар растаниҳо фотосинтез, реаксияи фотосинтез мегузарад бо иштироки об, яъне ки аз ҳисоби гази карбонат ва обҳо ба воситаи нури рӯшноии офтоб реаксияи фотосинтез мегузарад. Дар растаниҳо глюкоза захира мешавад, яъне ки моддаи ғизоӣ, оксиген ба атмосфера хориҷ мешавад ва ҳайвонот, одамон оксигене ки аз растаниҳо ҷудо шудааст тавассути реаксияи фотосинтез истифода мебаранд. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, обу ободонӣ мегӯянд, яъне ки ҷое ки дар об ҳаст, ободонӣ ҳаст, зебогӣ ҳаст. Шаҳру ноҳияҳо бисёр ҳастанд. Ҷое ки дар об набошад, он ҷо як биёбони холӣ, як биёбоне ки ҳеҷ чиз надорад. Таҷрибаҳое ки тӯли ин қадар сол дар бисёр давлатҳои дунё гузаронида шудааст, нишон медиҳад, ки об ба ҳамаи таъсир ҷавобан посух мегӯяд. Тамоми ҳодисаҳои шуда истодаро қабул мекунад ва аз рӯи ин характери худро тағйир медиҳад. Гоҳ шиддатнок, гаҳе ором, баъзан созанда ва баъзан барбоддиҳанда. Вале чӣ обро барои вайронӣ оварда мерасонад? Ин саволи кӯтоҳ посухи хеле дароз дорад. Мо якчанд паҳлӯи онро дида мебароем. Норасоии оби ошомиданӣ яке аз мушкилҳои асосӣ имрӯз шудааст. Аз ҳамин ҳисоб ҳар як инсон бояд кӯшиш кунад, ки зарра ҳам бошад, барои тоза намудани обҳои ошомиданӣ саҳми худашонро бояд гузоранд, чунки бе об ҳаёт вуҷуд надорад. Аз таҷрибаҳо бармеояд, вақте ки ду дона гул гирифта мешавад дар зарфҳои алоҳида, дар якеаш об ҳаст, дар дигараш об нест. Суханҳои қабеҳ мегӯянд дар назди гулҳо. Дар зарфе ки гул об ҳаст, дар ҳамон зарф об ҳасту дар зарфе ки гул ҳасту об нест. Ҳамон нашъу намои гуле ки об дошт, зарфаш об дошт, нисбат ба дигараш хуб ҳаст, лекин аз сабаби оне ки суханҳои қабеҳ мегӯянд, ҳоло ҳам ба он дараҷае ки бояд сабз мешуд ё ин ки сабзишаш зиёд мешуд набуд. Ва баъд аз ин дар ҳар ду зарф об гирифтанд ва дар назди гулҳо суханҳои хуш гуфтанд. Суханҳои хуш гуфтанд. Дар ин ҳолат гулҳо ба нашъу намои зиёд шурӯъ карданд. Аз ин таҷриба бармеояд, ки об қобилияти шунавоӣ дорад. Баъд об намехоҳад, ки маҷрои вая ифлос кунӣ ё танг кунӣ, вай худаш тоза мекунад. Агар зичи моддае ки мо ба об илова мекунем нисбат ба об кам бошад, яъне ки зичи об ин як. Вақте ки мо равған илова мекунем, зичиш мисол 0,8 ё ин ки спирт, ин дар об ҳал намешавад, балки дар болои об меистад. Шир зичиш аз об зиёдтар, аз ҳамин ҳисоб такшин мешавад. Олими ҷопонӣ Эмота Масаро аввалин шуда кашф кард, ки об ҳис ва эҳсос дорад. Ӯ бо ёрии таъсиррасонии ғайрикимиёвӣ бо об таҷриба гузаронд. Баъдан онро дар камераҳои махсус то дараҷаи яхбандӣ нигоҳ дошт. Кристаллҳои ба вуҷуд омадаро 200 карат калон намуда акс гирифт. Ҳамин гуна вокуниш нишон дод ба сухани ту зебоӣ. Ин хел ба ҷумлаи ту нодон. Ҳамин аксро дорад обе ки ғамхорӣ дидааст. Ин хел ба назар мерасад обе ки бепарвоӣ нисбаташ зоҳир карданд. Ин обро бошад хоҳиш карданд, ки биё ин корро мекунем. Ин обро амр намуданд, ки ҳамин корро иҷро бикун. Хулосаи олими ҷопонӣ: суханҳои қабеҳ, эҳсосот, фикр ва ният таркиби обро ҳатман ки таъсиргузор аст. Ва ин тадқиқот давоми 5 сол санҷида шуд. Инчунин кристаллҳо боре якхела набуданд. Онҳо ҳар дафъа шакли худро тағйир медоданд. Пас ҳамин худ нишонаи он нест, магар ки об организми зинда ба ҳисоб меравад. ببینید در تصورات ما انسان را وقتی که میگن شرف انسان از دست میرد با بر اثر گویا که رفتار منفی و منفور و رفتاری که باعث نکوهش است، میگن که آب روش رفت. یعنی آب در روی بودن یعنی موجود، یعنی یکی از خصوصیت‌های اساسی انسان بودن است از لحاظ اخلاقی. آبی که ما می‌نوشیم حقیقتا من در حال متدل در یک شبانه روز تخمینا 2.5 لیتر تشکیل می‌کند. همه آبی که ما می‌نوشیم ارگانیسم انسان همه وقت در حال موازنت آبی قرار دارد. این چه معنی دارد؟ یعنی آن چند آبی که ما خارج کردیم باید همه خیلی آب استفاده بریم که ارگانیسم ما به آبی نرسد. مثلا اگر که 1 لیتر 2 لیتر از ارگانیسم کم شود و جای وی پر نکنیم، آدم پیش چشمش تاریک می شود، سرش چرخ می زند، پشتش پژمرده می شود، در وی حالت توهم پیدا میشه، یعنی گلوسینات. پیش چشمش آب میبیند، صدای آب میشنود، یعنی خیلی در حالت که از 5 لیتر زیاد اگر که آب خارج کند آدم هلاک می شود. آب این چنین یکی از ماده های تازه کننده به مانند مثال شوینده. وقتی که اگر طبیعت به نوبت گیریم، زمین هایی که коррозия میشن، یعنی که فرسوده میشن، با واسطه آب شستن زمین ها میگن. یعنی که ما با آب زیاد وقتی که روانه میکنیم، انمون نمک هایی که در ترکیب زمین ها حسابی نمک هایی که در ترکیب زمین ها هستند که زمین رو коррозия میکنن، آب آنها رو حل نموده شسته میبرد و زمین دوباره برای حاصل دادن برقرار میشود. آسیای جنوب و شرقی، соли 1956. Лабораторияи пинҳони институти ҳарбӣ дар ин ҷо аллакай тӯли солҳост, ки дар бораи сохтани аслиҳаи биологии зараррасон таҷриба мегузаронданд. Ногаҳон онро қатъ мекунанд. Ҳамаи иштирокдорони ин таҷрибаро ба госпитали махсуси ҳарбӣ равона мекунанд. Ва ҳамин тариқ тафтишоте, ки ба иҷмоливу бесарӣ мебарад, шурӯъ мегардад. Зеро дар ҳуҷрае, ки олимон баҳс мекарданд, ба ғайр аз оби нӯшиданӣ чизе набуд. Пас аз тафтишоти дуру дарозу муҷмал чунин хулосабарорӣ мекунанд: иштирокдорон аз оби нӯшокии муқаррарӣ, ки таркибаш ягон моддаи зараррасон надорад, заҳролуд шуданд. Мо бояд ки дар ҳама ҷо нисбат ба об бо ҳурмат бошем ва сарфарокорона истифода барем, чунки об, гуфтаи президент гуфт, ки омили бақои тамоми мавҷудоти зинда дар рӯи замин аст. Муҳити об ин нейтрал мебошад. pH об 7.36 мебошад, яъне ки ин нейтралии обро нишон медиҳад. Аз ҳамин ҳисоб обро мо ҳамчун электролити заиф қабул кардем, чунки об ҷараёни барқро бениҳоят суст мегузаронад. Обҳое ки ҷараёни барқро бо шиддат мегузаронад, он шаҳодат медиҳад, ки дар таркиби он ионҳои металлҳо, намакҳо хеле зиёданд. Ин pH муайянкунандаи муҳити маҳлулҳо. pH ин яъне ки се хел мешавад. Вақте ки pH аз 7 боло шавад, муҳит ин ишқорӣ аст. Вақте ки аз 7 поён мешавад, муҳити маҳлул ин кислотагӣ мешавад. Аз ҳамин ҳисоб об муҳити нейтрал ки дорад, дар pH 7 муқаррар карда шудааст. Мо агар обро тоза кунем, фоидаи худмон. Агар ифлос кунем, ба бемориҳои ба воситаи обгузаранда гирифтор мешавем, аз қабили исҳоли хунин, гепатитҳо, кирмои меъдаву рӯда, домана, яъне тифи шикам, Малярия, вабо ва дигар бемориҳо гирифтор мешавад. Ман ихтиёр дар даст шумо. Оби минералӣ ин ба хотире мегӯянд, ки дар таркиби ин моддаҳои химиявӣ ба монанди СО2, гази карбонат, бензоати натрий, ино дар таркиби обҳои минералӣ зиёданд. Аз ҳамин ҳисоб оби минералӣ мегӯянд. Ҳамин тариқ соли 1976 пас аз омӯзиши зиёд олимон боз як кашфиёти муҳим намуданд. Об хотира дорад. Ҳар он ҳодисае, ки ба вуқӯъ мепайвандад, об онро дар хотираш нигоҳ медорад, ҷавобан муносибат мекунад. Барои дарки ин ҳамин қадар кифоя аст, ки ба об даст занем. Шояд гузаштагони мо инро медонистанд. Аз ин рӯ барои табобати чандин намуди бемориҳо ва инчунин барои пешгириаш аз зарфи нуқрагӣ об менӯшиданд. Дар ин баробар об боз махсусияти зиёд дорад. Тоза нигоҳ доштани об, муқаддас шуморидани он, қимат донистани ҳар як қатраи ин мӯъҷизаи бузург вазифаи ҷонии ҳар як инсони асил аст, зеро об на танҳо манбаи ободӣ, зиндагӣ, зиндагонӣ, балки манбаи нуру рӯшноӣ низ ба ҳисоб меравад. Манбаи шодии ҳастии олам аст. Мегӯянд, об бошад гавҳари қиматтар аз лаълу башар, покии ҳар қатраи он покии хайрулбашар. Дӯстони гиромӣ, ин барномаи асрори об буд дар бораи тамоми розу асрори нуҳуфтаи об, ки мо тавонистем каме бошад ҳам розкушоӣ кунем. Саломат бошед. Хайр.